тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони варзиш. Имрӯз мо як барномаи бениҳоят ҷолиб дорем бо устураи риштаи ҷудои ҷаҳонӣ, ду карат чемпиони бозиҳои олимпӣ Shohei Ono ва мо имрӯз фурсат дорем ки бо ӯ суҳбат кунем. Shohei-san, welcome to Tajikistan. Genki desu ka? Genki desu. Саволи аввал чунин аст. Таъссуроти шумо аз Тоҷикистон, Душанбе ва мусобиқаи Гранд Слам. ин сафари якуми ман ба Тоҷикистон аст ва дар рафти мусобиқаи Гранд Слами Душанбе низ ҳузур доштам. рақобатҳо аз макони мусобиқаро тамошо кардам. Душанбе чӣ хел аст? Писанд омад? ман ба ҳайрат омадам аз тарзи пешвозгирии мардуми тоҷик, аз меҳмоннавозии онҳо. бисёр ҷойҳоро дидан кардам. рақобатҳои кадом вазнро бештар пайгирӣ доред? 73? каме пештар рақобатҳои то 81 ва то 90 килограммро пурра тамошо кардам. чунки дар вазнҳои 81, 90 ва то 100 килограмм ҷудокорони сатҳи баланд ҳунарнамоӣ мекунанд. то кадом андоза дар бораи ҷудои тоҷик ва рушди он огаҳӣ доред? гумонам як нафарро ҳатто хуб мешиносед, Сомон Аҳмадбеков, ки дар вазни шумо буд. чанд сол пеш ҷудокорони тоҷик ба тамрингоҳи мо омада буданд барои гузарондани машқҳои дастаҷамъӣ. худи Сомон вақте ки ҷавонтар буд ба толори мо омада буд, донишгоҳи Тениба. мо якҷоя тамрин мекардем. соли 2018-19 рости дақиқ ба ёдам нест. дар Дюсселдорф дар Гранд Слем бо Сомон рақобат карда будам. даври нимниҳоӣ буд ба фикрам, агар хато. шумо ғалаба кардед? бале бале, дар ҷавониаш пурқувват набуд, аммо But what about now? How is Somon now? аз рӯзе ки дар толори Тениба омад, хело рушд кард. ва аз мубориза бо ӯ дар Гранд Слами Дюсселдорф хушҳол ҳам гаштам. Shohei-san, who you consider дар ҳамин мусобиқаи Гранд Слами Душанбе киро беҳтарин варзишгари дар вазни 73 кило мебинед? Who you consider as a main favorite of the weight category 73? Shohei Ono. Okay. Сомон дар вазни 81 килограмм хуб аст. аммо интихоб кардан хело мушкил аст. боварӣ дорам ки ҷудочиёни тоҷик боз ҳам рушд мекунанд. ман ба таври зинда тамоми ҳунарнамоии шуморо дар бозиҳои олимпии Токио тамошо кардам.
ва дар маҷмӯъ шуморо дар давоми тамоми корномаатон пайгирӣ мекунам. Зимни рақобатҳо бениҳоят ҷиддӣ ҳастед. Умуман ягон эҳсосот надоред. аммо ҳозир шуморо мебинам дар Тоҷикистон шахси чеҳрахандон ҳастед. чӣ фарқ аст дар рафтор дар татами ва берун аз татами? аслан дар вақти мусобиқа зарур намешуморам умуман табассум карданро. ё соядаст гузоштан ё бо мухлисон акс гирифтанро ҳам дӯст намедорам. ин чиз ба ман дар кор набуд, чун ман тамаркуз? бале, ман тамоман фикр ва таваҷҷӯҳам ба мусобиқа аст. ман мехоҳам ҳамчун самурай бошам. роҳи самурайро пеш мебаред? бале, ҷудо на танҳо варзиш аст, ҷудо ин буддо аст. бахшиш, буддо чӣ маъно дорад? буддо яъне анъанаи хоси ҷопонӣ. ман мехоҳам тафовути ҷудоро аз дигар намудҳои варзиш нишон бидиҳам. чӣ шуморо ба ҷудо овард? хоҳиши худатон ё падаратон хоҳишманд буданд ки шумо ҷудокор шавед? додархондаи ман устоди ҷудо буд. бародари калониам машқи ҷудоро шурӯъ карда буд ва аз пайи ӯ ман ҳам рафтам. яъне хоҳиши худи шумо буд? бале. чанде пеш шумо дар яке аз мусоҳибаҳои худ бо рӯзноманигорон гуфтед ки ҳадафатон омӯхтани забони англисӣ аст. шумо рушд карда истодаед. бале, умедворам ки ҳамин хел аст, аммо биёед зиёдтар омӯзам. устоди забони англисӣ доред? баъзан ба маркази забономӯзӣ меравам. дар ҷопон? на, дар Эдинбург, Шотландия. вақте ки дар варзиши касбӣ будам, вақт барои омӯзиш боқӣ намемонд. аммо ҳоло бошад ман бояд англисиро омӯзам. вақташ фаро расид. аммо чаро шумо бояд англисиро омӯзед? чӣ муҳимият дорад барои шумо? бале, ман ҳоло дар Эдинбург зиндагӣ дорам. тақрибан 7 моҳ мешавад. барои дар Шотландия умр ба сар бурдан ман бояд забони англисиро донам. чунки дар берун бо дигарон бояд муошират карда тавонам. ҷопон ҳоло дар Тоҷикистон, дар Аврупо бениҳоят машҳур аст. ман мехоҳам дигаронро омӯзонам ва ба давлатҳои дигар сафар ҳам дошта бошам. ва албатта забони англисӣ дар дилхоҳ давлат ба кор меравад, ҳамин тавр? шохесан, саволи асосӣ ин аст, ки барои чӣ шумо дар 30-солагӣ варзиши касбиро тарк кардед? дар синни ҷавонӣ, дар ҳоле ки метавонистед боз корномаи худро давом диҳед. ин 100% нест. бароям ангеза намонда буд. натиҷаи хеле хубро ба даст овардам дар корномам. яъне шумо гуфтанед ки баъди таваққуф метавонед боз корномаатонро давом диҳед, ҳамин тавр? бале, таваққуф ба ман лозим буд. аммо муваққатан бас кардан бароям мушкил буд. ин кори мушкил буд.
чунки одамони зиёд мехостанд маро дар бози Париж бибинанд. ба ман мегуфтанд Шоҳей зудтар баргард. баъдан президенти федератсияи ҷудои ҷопон ҷаноби Ямаша роҳбари ман буд ва собиқ сармураббӣ ҷаноби Инобе ба ман гуфтанд ки Шоҳей, ту бояд муҳитро дигар намоӣ. бояд бо муҳити ҷудои Аврупо бештар шинос шавӣ ва ҳамчунин кори мураббигиро биомӯзӣ. чӣ метавонад сабаби бозгашти шумо ба тата мегардад? чунки аллакай 2 дафъа чемпиони олимпӣ ҳастед, чемпиони ҷаҳон. чӣ мондааст дигар? ман воқеан ҳам дастовардҳои назаррас дорам. аммо бубинед, агар ман доимо хӯроки бо лаззат хӯрам, дигар ҳаваси онро намекунам, чунки лаззаташ барои ман дилгиркунанда мешавад. ман 2 дафъа дар бозиҳои олимпӣ чемпион шудам. дафъаи сеюм бовар дорам ки чандон маро ба ҳайрат намеоварад ва ё он ҳаяҷонро нахоҳам дошт. бо кӣ рақобат кардан дар корномаатон аз ҳама мушкилтар буд? ман худам. ман ҳамеша бо худам мубориза мебарам. дар воқеъ соли 2013 вақте ки ман бори аввал чемпиони ҷаҳон шудам, баъдан дар мусобиқаҳои навбатӣ ба худ мегуфтам соли 2013 чандон хуб мубориза набурда будӣ. бояд беҳтар бошӣ. ҳамин тавр худамро бо худам муқоиса мекардам. яъне дар асл ин як мубориза бо худ ҳаст. ки дар тӯли ин муддат ҳамроҳӣ бо ман мекард. оё рост аст ки усулҳои Сото, Гари ва Учиматаро ҳар рӯз дар машқ давоми солҳо 1000 маротибаи кор мекардаед? на ҳар рӯз, аммо вақте ки осеб мебардоштам ё пурра тамрин карда наметавонистам, зиёд учикомик мекардам. бале, 1000 маротиба ҳар рӯз. аҷиб аст. шумо як дафъа хӯозмоӣ бо Теди Ринер доштед. Теди Ринер 140 килограмм аст. шумо бошад камтар аз 73. магар мушкил набуд? воқеан ҳам ӯ пурқувваттарин ҷудочии сатҳи ҷаҳонӣ аст. вақте мо вохӯрдем, ман бояд кӯшиш мекардам. бештар кӯшиш мекардам. шумо роҳ афтондед? бале. агар ба роҳи ҷудо намерафтед, чӣ кора мешудед? дар замоне ки хурдсол будам, мехостам корманди пулис шавам ё ягон мақомоти қудратӣ. ҳоло бародарам корманди пулис аст. аз ҳама рақобати хотирмони шумо дар корномаатон
ман як рақобати ҷудои мушаххасеро наметавонам ном бибарам ё интихоб кунам. ҳамин мусобиқаҳо, бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон, гранд слам ҳамааш хотирмон буданд. барои чӣ шумо Шотландияро ҳамчун давлати иқомат интихоб кардед? чунки федератсияи ҷудои ҷопон ҷаноби Ямаши сармураббиам инове инҷо зиндагӣ карданд як муддат. онҳо ба ман тавсия доданд ки дар Эдинбург каме зиндагӣ кунам. ва ҷавонон чӣ тавсия медиҳед? чӣ тавр онҳо метавонанд ба қуллаҳои олимпӣ расанд? ман бовар дорам он рӯз фаро мерасад ки аз Тоҷикистон чемпиони олимпӣ ва ҷаҳон мебарояд. аммо онҳо бояд чӣ кор кунанд? заҳмат ва меҳнати вазнини ҳаррӯза аз ҳама муҳим беист давом додан аст. такрор ба такрор ҳар рӯз интизомро риоя бояд кунанд. ташаккури зиёд барои иштирок дар барнома. бори дигар хуш омадед ба Тоҷикистон. семинарҳои ояндаи шуморо, дарсҳоятонро интизор мешавем. ташаккури зиёд барои истиқболи гарм. умед дорам ки рӯзе боз меоям ба Тоҷикистон ва боз инҷо дарсҳои дигареро ҳам баргузор менамоем. тамошобини азиз, дар ҳаминҷо суҳбати мо бо Shohei Ono, бо дукарат чемпиони бозиҳои олимпӣ дар риштаи ҷудо ба анҷом мерасад. барои диққатон сипос. Сарбаланду хонобод бошед. хайр.